таҳлилҳо нишон медиҳанд ки муомилоти ғайриқонунии маводи нашоавар ба яке аз мушкилоти ҷиддии ҷаҳонӣ табдил ёфта ба пояҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва саломатии ҷомеа таҳдид менамояд. илова бар ин, гардиши ғайриқонунии маводи нашоавар заминаи мусоид барои анҷоми дигар ҷиноятҳо буда боиси нигаронӣ ва изтироби башарият гардидааст. кормандони агентии назорати маводи нашоавари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт барои аз байн бурдани омилҳои ба нашъамандӣ ва нашаҷалобӣ мусоидаткунанда пайваста чораҳои дахлдорро роҳандозӣ менамоянд. чунончи санаи 16 ноябри соли 2021 аз тарафи кормандони агентӣ ҳангоми гузаронидани чораҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар ҳудуди шаҳри Кӯлоби вилоят Хатлон боз як ҳолати интиқол ва хариду фурӯши ғайриқонунии маводи нашадор ба миқдори махсусан калон ошкор карда шуд. ба ин ҷиноят шаҳрванд Сиддиқов Рустам Масодиқович, истиқоматкунандаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, деҳаи Ёл даст дошта мавсуф мехостааст маводи мухаддирро ба ҷои муайян барои ба даст овардани фоидаи муфт бурда расонад. ҳангоми кофтукови шахсӣ аз дохили воситаи нақлиёте ки Сиддиқов Рустам маводи нашоаварро интиқол медод, як адад халтаи полиэтилении рангаш сафед ки дар дохилаш як халтаи дигари рангаш кабуд ки бо навиштаҷоти тангим иборат аз 10 адад бастаҳои селофании маводҳои хамирмонанди ҷигари ранги бӯи махсус дошта мавҷуд буд ёфта гирифта шуд. мувофиқи маълумотномаи шуъбаи экспертизаи суддии агентӣ маводҳои ёфташуда воситаи нашадори навъи афюн буда вазни холиси он 9 килограмму 855 граммро ташкил намудааст. муайян карда шуд ки Сиддиқов Рустам воситаи нашадори навъи афюнро ба мақсади хариду фурӯши ғайриқонунӣ соҳиб шудааст. ҳамин тариқ нисбати шаҳрванд Сиддиқов Рустам Масодиқович ба моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад.